Ассалому алайкум, дӯстони азиз. Худованд нигаҳбони ҳар як қадами шумо бошад. Аввалаш Парвардигор ва шумо ҳастед, ки чӣ қадар сабаб мешавед, хайр мекунед, роҳ месозед, об меёред. Хулоса, дар мардуми хайрхоҳ ҳамавақт дар ҳаракат ҳастед, мардуми сарбуланди Тоҷикистонам. Дӯстони меҳрубон, қарор дорем боз дар офиси Замзам Умра. Дӯстони меҳрубон, аки мо ба наздикӣ магарам як плакат бизанем, ки дар ҳамонҷа дар пушму Замзам Умра навиштагӣ боша. Иншоалло, имрӯзша мешавад. Агар ёдтон бошад, дӯстони меҳрубон, бори чи дар дастам гирифтам, кадме ки ҳоҷиёи муҳтарам аз мо падарон, модарон рафта буд, ҳамчунин костюмчаҳо буд. Ака, оҳиста оҳиста инсония баъд опыт мегирад, мехта, меғалта, камбудиё мешава, ҳамаи оста дарс ҳаёт мешава. Баъди ин костюмча, иншоалло, мо ширкат мо ба қувват шида, ин ҳамчунин костюмчаҳо бо тиёр кардем барои ҳоҷиён, барои падарону модарон ва ҳамчунин сумкаҳо, ки ё аз ҳисоби ширкати Замзамумро ба шумо дода мешавад дар ҳолати ҳаҷ рафтан, иншааллоҳ. Хуб, дӯстони меҳрубон, чӣ гуфтанем? Ширкати Замзам Умраи мо тӯли 6-7 моҳ ҳамкорӣ кардем, рафтем, омадем, ҳоҷиёи муҳтарам қатӣ мо будед. Падарон, модарони азиз, кадмете ки мо бурда будем ё бародарон, ки падаротона, оилаотона бурда будем, додаротона бурда будем, дар тӯли 6-7 моҳ намедонем дар кадом рейсош агар ягон камбудие аз тарафи ширкати мо, аз тарафи роҳбаладои мо, аз тарафи, мақсад, шахсое ки телефонҳои моро ҷавоб метиҳанд, телефонҳои шуморо ҷавоб метиҳанд, яъне бигем, масъулое оид ба ҳамун ҷавобдиҳии мардум, клиентҳоро қабул куниянд, камбудие боша, миллион бор ба хотири Худо моро бубахшед. Парвардигор худаш мегӯяд, ки ман бахшандаам, бахшандаҳоро дӯст медорам. Ака, мо опыт, иншаалло, гирифта истодем. Дар ҳамин 6-7 моҳ, 8 моҳи кор карда истодаем. Ҳаракат мекунем, ки аз ҳамин июл, июл, иншаалло, ҳоҷиёра бо қабулкуния ҳаҷи умра сар кунем, ки то ахири моҳ мо, иншаалло, бигем, план мо буд мекунем. Баъди 1 июл мешава август, в начале август, дар аввалои август то панҷум ё сеюм ё чорум мо парвоз, иншааллоҳ, мекунем. Аммо як чиза ба гӯшт бидоре, ки дигар мо ҳеҷ гоҳ числа намегем, ба хотире ки дар ин 7-8 моҳ фаҳмидем, ҳар гоҳ числа гуфтем, ё барвақта рафтем, ай числамо ки яду ҳоҷӣ тайёр нашида буданд, ё дертар рафтем, ки ҳоҷиҳо камкам гизалагӣ карданд. Барои кадом сабаб? Сабабҳои гуногун, ки гостиницаҳо мешаванд, ягон визаҳо мешаванд, ягон рейсҳо мешаванд. Мақсад, ба ҳам хотир, бигем, гуфтем, кучагӣ шаташа хӯрдем. Ай ҷавоси мо числа намегем, аммо мегем ҳамқа, иншалло, ки аввалои август парвози мо мешава. Ки дар ин чӣ қарор дорад? Дар ҳами парвози мо, дар ҳами 15 рӯзаву 16 рӯза ё 14 рӯзаи мо, иншаалло, нарх навора мегум, бехӯрока ва бахӯрока. Бахӯрокаша дар нохунак мегирем, фақат бехӯрока 1600 доллар, иншаалло. Дӯстони меҳрубон, ширкати Замзам Умраи мо мебара бехӯрок. Ба кадом хотир? Ки мо дар ҳолати бурдани 7-8 моҳ мо дарс мушид, ки баъзе ҳоҷиҳо мерафтанд, хайҷа авқотҳо теза, ҳархеланд, ё ки авқотҳои шояд гостиницаҳои мо маъқулшон намешаванд. Гарчанде ки мо ҳаракат мекардем, ки авқотҳои ҳами, бигем, азиатский, ҳами халқи худ мо заказ кунем. Унҷа бародарои афғон ҳастанд, бародарои, мақсад, покистонӣ ҳастанд. Ба ҳамон хотир ҳаракат мекунем, ки бехӯрока бигирем. Агар ба диққат гӯш кунед, шахсоне ки бихоҳанд, ки дар бахӯрока бираванд, 250 доллар дар болои ҳами 650 доллар хуш мекунем, мешавад 1850 доллар. Аммо рӯзи якум, ки вақте 1850 доллар метиҳ бахӯрока, яъне всё включено, вақте мере, якум рӯз хӯрок метиҳанд, ки маъқулту намешавад хӯрокҳошон, шумо метавонед талаб кунед: «Бародари азиз, ҳамун суми моро баргардонед, ки хӯрокҳои гостиницаи шумо маъқул нашид». Мо ҳамун авқоти ҳамун бегаинара минус мекунему бармегардонем боқимондаи суми шуморо, 250 доллар, мумкин 230 доллар шад, 240 доллар шад, мо бармегардонем. Ба хотире ки бисёр уҷа мерава, ҳар кас ҳарчин: якес Макдональдс мехӯра, якес лингмр мехӯра, якес ягон бринҷӣ мехӯра, авқотҳои гуногун ҳастанд. Аммо дар ӯ гостиницарам мо, алҳамдулилла, шведский стол дорем, барои, масалан, худомо мехӯрем. Аммо баъзе ҳоҷиёро маъқул мешавад, баъзеошо намешавад. Ба он хотир дигар рисковать наменем. Пеш аз хоҳиш мекунем, кадмет ки маблағ месупорӣ, хуб хушрӯ фикр кун, хуб хушрӯ маслиҳат кун. Як чизи дигар шуморо ба қайд бигирем, ки падарону модарони азиз, бародарони меҳрубон, кадмет ки аз ҳами ҳаҷ рафтанӣ, хоҳиш мекунем, қарз накун, нара. Плюс ин шахсоне ки мо бидан, ки дастиқпор бигем, хай гум ша, бигем, суморо ҳатто ҳамон рейсҳои пешакӣ додагӣ нестанд. Хоҳиш мекунем, кадмет ҳамон рейсҳои пешакӣ моро мебинӣ, ҳамон сумои моро барбигардонӣ, барое ки бидан хелу хел ҳам хел шид. Мо қарз нест, не, қарз нест, ҳамон хел банд, не, ҳафта баъд, 2 ҳафта баъд, 7-8 моҳи шид, сумо шуд дар дасти ҳамон сумо, яъне ширкат дар дасти ҳамон бародарон мондагӣ, сумо баргардонакин. Ҷанам гуфтам, Худо бахшаму. Дӯстони меҳрубон, хоҳиш мекунам, қарз накунед, наре. Ба хотири чӣ мегӯянд, хел мешавад: ҳамсоя рафт, ана бояд падарим нам ҳоҷӣ шава, гов тафурӯшӣ, замин тафурӯшӣ. Ин маҷбурӣ нест. Тавонистӣ рав, натавонистӣ ҳаҷи шахси камбағал, камбағало пас зада нест, манам худам камбағалам. Шахси ҳаму чӣ мегӯянд, ҳаҷи камбағал ҳаму намози ҷумъа аст. Намози ҷамъа та бихон, иншааллоҳ нур ало нур мешаванд. Рақамҳо дар экран, акай Ҳасан 24 соат иншоалло ҳаракат мекунад, ҷавоб медиҳад. Фақат хоҳиш мекунем дар ин рақамон рақами мана напурсе, рақами ягон проблема дига напурсе, фақат барои ҳаҷ занг бизанед. Агар ҷавоб надодам дар WhatsApp бинависам. Хуб, шахсоне ки агар ки ҷавоб надодам, бародарони меҳрубон, хоҳиш мекунем дар WhatsApp навис ки ҳаҷ, барои ҳаҷ. Иншоалло ҷавоб мегӯяд. Дар пеши масҷиди Проспект Мира ҳаматон медонед. Ҳаминҷа биёед, иншоалло ҷавоб мегӯяд. Метавонед аз ин ҷое барои мо, барои модарону падароне ки ҳаҷ мераванд, аз ҳамин ҷа харидорӣ кунед. Эҳром мақсад талпучка аст, чӣ мегӯянд, слансиш мегӯянд, ҳамчунин слансиҳо ҳастанд барои бобо ҳоҷиҳо, мақсад бибиҳо ҳам ҳастанд ки метавонед ина бихаред. Формаҳо ҳастанд ки тамоми намуди формаҳо аз ямта накшиштам та бестам биёрам формаҳошуна. Нигоҳ кунед дӯстони меҳрубон, тамоми намуди формаҳо аз ҳамин ширкати мо харида метунед. Эҳром ҳам мехарем. Эҳром чанд сумай? Эҳром 2 сум, 2000. 2000 эҳром хайне ё ҳар нарханд. 1000 сум, 1500, 2500. 2500. Ҳар намуд нарх ҳастанд, слансиҳо ҳастанд. Мақсад тамоми ҳамин формаҳоро аз ҳамин ҷа харида метунед ки барои уҷа и качествоҳошу хубтаранд, чем аз уҷа. Уҷа ки веш качестваш хуба, хеле қимат, $200, $100 ҳоҷиҳо хуб медонанд. Мақсад ина ҳамчунин формаҳо барои и форма барои бибиён, барои модарон ҳастанд ки мақсад ман шуморо хостам та гуфти Яросо слегка нишон бидим, ҳамун сарсарӣ нишон бидим. Тамоми чиза аз ҳамин ширкати мо, аз ҳамин Проспект Мир харида метавонед. Тамоми чиза санъата дар ҳамин ҷа мустаҳкам карда сара даҳан ки аз ҳамин ҷа сара даҳан тиёр бошанд, уҷа меравед фақат ибодат мекунед. Иншалло дар ин ширкати мо, дар ибодатҳои мо дар ҳамин 15 рӯз чӣ медорад? Мерем хобгоҳҳо, иншалло аз хобгоҳҳо мекунем, таофҳо мо мекунем, таофи ҳамон ки хонаи худоро мекунем. Баъди таоф мерем мақсад Ҷабала Нур, мақсад мерем Тоиф, тамоми ҷоҳоро тамошо карда мешавад иншалло. Ин сайёҳатҳо ҳамон рӯзе ки рафте истоде, уҷа группа ҳар пеш ай рафтан группа мекушоем, дарс мегзарем иншалло ки чӣ хел бояд эҳромо баста шавад, чӣ хел мақсад дар ҷо чӣ гуфтан дар кор иншалло, мақсад дар Сафо ва Марва чӣ гуфтан дар кор, дар гирди хонаи Худо чӣ гуфтан дар кор иншалло пеш ай рафтан нишонтон метиҳем. Уҷа ки рафтем Мадина рафтем, ҷоҳои бо муқаддас ки уд иҷора ҳамаро тамошо мекунед дӯстон. Хулоса аз ин ки ҳама ҳамин дар ин ҳамин медроя кисаи шумо ягон чиз гирифта намешавад дар ҳамин $1600 иншаалло. Ҳамата яборӣ мегарданд. Пеш омаде кадми номнавис карде, бигем ман падар меравам, модар меравам, худ меравам, мақсад хоҳиш мекунам агар рафта дар ҳолати номнависӣ кардан мақсад ҳамун шахсе ки қабулкунандаи мо фаромӯш кард, аз ин китобчаҳо пурсе, бигӯ китобчаам бутӣ то рафтана иншаалло, то ҳамун рӯзи рафтана ҳар як кадми китобчаҳое ҳастанд ки аз ҳамин дурмадани мақсад Ҷида то ҳамҷа чӣ хел дар ҷо чӣ гуфта мешавад, чӣ хел эҳром пӯшонда мешавад, ҳамаш навиштагӣ. Ай дафтарчаҳо ҳадя карда мешавад барои ҳар як кадми шумо, аз ин сумкаҳо ҳадя карда мешавад барои ҳар як кадми шумо дӯстони меҳрубон. Ба ҳамон хотир моро хабардор кунед, одамизод бехато намешавад. Худованд кулли мусалмонора гуноҳҳоша афв бисозад, Парвардигор аҳдо самадо. Бародарони меҳрубон, Худованд ҳамаи шуморо ҳоҷи бибӣ ва ҳоҷи бобо кунад. Кадмет хоҳиш мекунам, шароит надоред, ғам нахӯред, дуо кунед дар ҳаққи мардуме ки мераванд, мардуме ки меравад, дар ҳаққи мардуме ки имконияти омада надорад. Баъзе беморое ҳастанд ки дар хонаҳошу як умра хобанд. Худованд шифои комил ту бития, зиғ нашавед. Парвардигор худаш ҳамин дунёро офаридай, бар як мақсаде офаридай, ба ҳамун иншаалло чизе ки Худованд медонад мо намедонем. Нақшаи мо дигар аст, аммо нақшаи Парвардигор дигар. Ба ҳамон хотир Парвардигор кулли гуноҳи моро афв созад. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ. Ҳамаи шуморо дар Замзам умра дар пеши масҷиди Проспект Мир интизорем, дар бараки масҷида. Худо нигаҳдор. Ассалому алайкум. Хуб дӯстони азиз, дар инҷа ки овози мо хеле хаста буд, дур буд телефон, овози садои мо ки наомад, ба он хотир мо дар болои видео овоз запис кардем. Дар инҷа мо дарс гузашта истодем, нишон дода истодем чӣ гуна эҳром мепӯшӣ, киҷо мерай, чӣ муомила мекунӣ. Яъне пеш аз парвоз ҳоҷиён бобоҳо момоҳо худмона, падарону модарони худмона ҳамҷа чӣ қадре ки медонем ба қадри имкон мисол мегим роҳнамоӣ кардем, нишон додем. Иншоалло пеш аз парвоз буд. Худованд кулли мусалмононро нигаҳбон бошад. Ҳоҷиёе ки мераванд иншоалло Худованд дар ҳаққи морам дуогӯ бошану роҳи сафед ба ҳоҷиё. Интизори зангҳои ҳар як кадими шумо ҳастем. Худованд нигаҳбонтон бошад. Лаббайк аллоҳумма лаббайк, лаббайк ла шарика лака лаббайк, إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. خدا نگهدار، زنگار انتظار. آخرون حج عمره ما پیش از حج فرضی است. ان شاء الله آخرون گروه پر ما راهی کرده شدیم. دعاگو باشه. حج عمره ما بعدی از حساب زمزم عمره بعد حج فرضی میشه ان شاء الله. ای آخر ایون ایون ده. آخرون ایول ایول. به هم خاطر دعاگو باشه. رحمت برای باورتون، برای دستگیریتون. حاجی رو سفید آمین. الله اکبر. الحمدلله ما روی گروپ نستی از شرکت زمزم را آخران راست رفته شده. رحمت برای باورتون، دعاگو باشه ان شاء الله. سلام دوستان عزیز، خدا نگهبان تو باشه. قرار داریم در граница قزاقستان، Энгельсская городская клиник больница. خلاص همجا авария шдаги дар граница бачаҳо омадан авария кардам. Фақат чӣ гуфтанем, хоҳиш дорам ҳама мусалмоно, ҳама бародаро ки такси мезананд границаҳо ё ягон ҷо, ҳам вақти хобтон мегиранд, илтимос камтарак хоб кунед. Раҳм ба ҷони худтон накунед, ба ҳам фарзандои мардум, ба модаро кунед. Модар аз дунё гузашта, дар ҳаққаш дуогӯ боше. Ин бародаро чанд тага хованд. Худованд ҳама моро сабр ҷамил бития, парвардигору гузаштагон раҳмату мағфират кунад. Эҳтиёт боше бародаро ки такси мезанед дар ҳама ҷо. Ҳама вақт фикри фарзандои мардум ақлан бикунед. Худованд ҳамаи моро барои рост ҳидоят кунад. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ. Инам чайхонаро бинед дӯстони азиз. Ин ҳамчунин чойхона бародаро, ҳатто чӣ задагиай сомонӣ сурат задаги дар инҷа чойхонаи сомон ҳалал. Ҳама ин бачаҳои граница дар ҳамҷа меоянд бародаро. Ҳамта ки омаде рост биёй, дар чандум километрша намедонам ҳозир. Ҳоҷӣ дар чандум километраи? 460 километр. Салом садака ҷони наздик тинҷи. Дӯстони азиз, вақте ки айсини Москва меоем, мисол мегем тарафи Қазоқистон мере, ина ҳам тарафи Қазоқистон мере, ҳам тараф 460 километр, ина 406 километр, ина баъд ҳатто дар иҷа нависагиай чайхона айсини Қазоқистон омади, чойхона ҳалол нависаг 24 соата. Инам хел меояд дӯстони азиз, инам хел нависагӣ чойхонаи Сомон, ҳамаш мақсад ҳамҷа нависагӣ чойхонаи Сомонӣ, инам хел омадагӣ заправка, яъне ки ҳама тарафа қади бобои лангарин омадем, яъне ки тамоми намуди шашлик ҳама хулоса чизе ки ҳаст, ина ҳама чиз ҳаст дӯстони меҳрубон. Медро аз мудираша медром деҳқон нишон метим. Лангари бобо хурди кӯя нақл кӯй хурди чӣ хел буда? Салому алайкум бародарои азиз. Инак бародармо ҳоҷи бародармо биё ҳоҷиҷон, бовар кунем бародарои азиз, дар омадем беҳтарин кафеай. Биёен ҳами акамон ҳамиҷа будасай ҳоҷиай, алҳамдулилло. Ҳам дуотон мета, ҳам дуоша мегирен. Ана иншоалло ба амри худо ки бо мерен соқ саломат мерен миен. Барои ҳам бародарои азиз биёен ҳами ҳоҷи бародармон ҳамиҷа кафе дошта аст. Кафе тозак, хушрӯй, нозанинак, чизои вкусни, чизе мефурад, ҳама чиз ҳастай. Иншоалло. Ба дасти худаш тайёр мекунад, мезани, бовар кун, дам мегирӣ. Чиёра адресо дар рӯи экран мемоз, дарам шамони нишон битим. Я дарам ша нишон тиём. Бародарои азиз, бачаҳо хеста рафта истодиянд. Ина миялав каферо бибинед, мақсад иҷа ки дурмадаи борои исломӣ мешавад дар ин дасти чап. Дурмада баровад дасти чап борои исломӣ. Оҷо ина биё берак деҳқонӣ айда. О, омадааст. Бародарои азиз, дар тор бо ҷои намозхонӣ дошта дастай. Ҳамаш алҳамдулилло ки хуб буда. Шароито хуб. Медрои ҳо дасту тамеш як туғрат мекунӣ, як я истироҳат мекунӣ, на на ита меброи ҷои намозхонӣ. Не, наомадагӣ ҳоҷиҷон. Ана дӯстони меҳрубон, инҷа ҷои меню шуай, нарх наво шуай. Мақсад рост меои на кафе. Ина салакош мондагӣ бо катме ки агар дар кат шиданӣ бошӣ, ина дар каравото дурусттараш. Метавонӣ иҷарам хоб кунӣ. Ҳамаш аслас, ҳамин тоҷикӣ карагӣ, соф тоҷикӣ. Хуб дӯстони меҳрубон, яъне ки алҳамдулиллоҳ бародарои худмо дар 406 километри тарафи Қазоқистон, ай тарафи Қазоқистон ист намедонам чанд километр мешавад. Кафе хуб, рақамҳо дар рӯи экран, иншалло адресҳоро менависам. Бия иншалло дар хизмат. Тамоми намуди хӯрокҳо ҳаст, хай наку ова хӯрдем. Хулоса аз ин ҳамаи намуд хизматрасонӣ ҳаст. Худованд нигаҳбон барори кор, Худованд ҳамаи моро барои рост ҳидоят кунаву. Бе кафе бачаҳои тоҷик ҳама як сол кор кардастай. Ина дӯстон нигоҳ кунед, оби хунук, оби гарма, тамоми намудиш ҳаст. Ина бо чӣ ту бум, бо чӣ ту нишон медиҳем, ҳамаш барои шумо дӯстон. Худо нигаҳдор, барори кор, илтимос видеоро паҳн кунед. Худо нигаҳбони ҳар як аз шумо. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи таала ва баракатуҳ. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Бародарони азиз, ина компания ҳоҷиён бародаро ҳар рӯз ресторан ай метро Волгоградский проспект ай соати 12 ба 1 ана касе раакиай ина марҳамат ба бобоҷон вай кана, чӣ мега, ба бобоҷон муроҷиат кана, ба канали бобоҷон иншоалло мебарем, мебиёрем. Якним сутка дар рафта омада истодем. Касе да ваяй марҳамат. Инами мошино бародаро ҳар рӯз рейс дорем бародар, ай метро Волгоград проспект рак мекунем. Мошино мошинои хубай, мошинои комфортняй бародаро. Ба касе лозим аст ина марҳамат. Дар амони Худо иншоалло. Худо ҳофиз. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракотуҳ. Бародаро, ина мо граница рафтем омадем. Дина обед бирома будем, ина обед бо гаштем омадем. Ҳозир мо шаҳри Пенза даем. Насиб боша шав мерасем, якним суткада. Имрӯз рӯзи шанбе рафтем, ина бозор гаштем омадем. Ниҳоят пробка, конкретно одам бисёра. Бо бачаҳои хичи мепурсем. Мақсад канали Бобоҷон, компания Ҳоҷиён. Ина бачаҳо ҳамаш ай канали Ҳоҷиён гирифтагӣ. Ай хичон мепурсем чӣ хел рафта омад, реални гап зана. Ки насли ҷиши бародаро бо чӣ хел биян, чӣ хел рӯй кунам. Ҳол дири мошин дорам, сета апашка ҳаста. Вақт ҳам нишон наметиҳем. Мо да амонат гуфта спордагия, иншааллоҳ соқ салом мебарем, мебиёрем. Я бародаро мепурсем, кани чӣ хел рафта омад, агиҷон? Салом алейкум, тағаҷон, агиҷои? Ай Тоҷикистон, ай ноҳияи 5. Чӣ хел рафти омадӣ, мардак боре? Худоро шукр, соз, ҳама хуб, тинч, соқ саломат рафтем, имна гаштем, рафтесем обратно, короче. Ягон жалоба неста? Ҳама 100%, ай мошинои хуб, комфортный, без очередь, бе ҳеҷ гузарондамо рафтесем обратно. Очередь дидиме, мардум ҳоле очередь бисёр буд, мо гузаштем сразу. Встречи рафта, встречи гузаронам хелай? О, бале. Ту аз куҷо мешӣ? Салому алайкум, ман аз Тоҷикистон, ноҳияи Фархор мешавам. Мо ҳам имрӯз ба компанияи Бобоҷон рафтем, граница гузаштем Қазоқистон. Мақсад ки мода маъқул шуд, мошиношон комфортный, ҳам мисол дар граница шиносҳои хуб доштанд, моро бе очередь, мақсад бе проблема гузарондан. Ва имрӯз мо миграционкаҳои нава гирифтем, насиб бошад бо айпай кор мешавад. Ака Бобоҷон чӣ гуфтем мардак бун ака? Мо мақсад миннатдорӣ баён мекунем, ки то шумо моро мисоли гап соф саломат бурдан ва бо обратно гаштем. Саломат бошед, раҳмати калон. Акаҷон, шумо акҷо бошед? Салому алайкум. Алайкум ассалом, ай Колхозобод. Чӣ рафтем омадем? Ягон жалоба надорем? Не, ака, 100% рафтем омадем, бе проблема. Дина биромадем рӯзи шанбе, не рӯз иншоалло мерасем оли шаоба. Насиб, насиб. Ягон проблема нест, ягон камбудӣ нест, акаҷон. Салому алайкум, акаҷон, шумо чӣ хеле созен тенҷ? Шукр, Акҷо бошед? Душанбе, ака. Ина бародар, ай Душанбе. Чӣ хел рафти омадӣ мардак бун? Беҳтарин, ака. Их очередь ма дидам, ку ман аждад накардам, ки тез мегардем меоем. Гап надорам. Канали Бобоҷон, компания Ҳоҷиён. Рекомендую, ребята, короче. Ина таға не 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 мега бо. Мардак гули, салому алайкум. Салому алайкум. Акҷо бошӣ? Мардуми Кулоб ай Муминобод бо мегреза. Не, шари на ё омад. Дастгирӣ кунан, ам хеле каналу боша бо дастгирӣ кунан. Раҳмати калон ба ширкати ака Бобоҷону ба ҳоҷӣ. Раҳмати калон. Шофёр раҳмат, соғ саломат буд. Чётки шофёр. Ина мошини мо, акаҷон, мардумо, мошини баланди замонавӣ, дурунаш баланди созай, иҷа апашкоай, апашкои дар дурун нишон наметиҳем. Ха, мошини баланди созай, биёем, бачаҳо, комфорт, кондитсионер дора. Хулас, зура, биёем, баъд мефаҳмем.